салом, бинандагони гиромӣ. барномаи фарҳанги ҳуқуқиро аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. дар барномаи имрӯза моддаи 45 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон шарҳу тавзеҳ дода мешавад. моҳияти иқтисодии андоз ин аст, ки давлат ба воситаи истифодаи ин фишанги иқтисодӣ як ҳиссаи муайяни даромади давлатро дар шакли марказонидашуда ҷамъоварӣ намуда, ба ин васила хазинаи давлатро ғанӣ мегардонад ва маблағҳои қисмати даромади бюҷетро барои таъмини рушди иқтисоди миллии кишвар, бахусус соҳаҳои афзалиятноки он, саҳмгирии зарурӣ дар амалӣ намудани вазифаҳои иҷтимоӣ ва ғайра сарф менамояд. маблағи бюҷет ба ҳамин роҳ ҷамъоварӣ гардида барои фаъолияти давлат ва мақомоти он, аз ҷумла барои ҳифзи мамлакат аз суиқасду тааррузи беруна, ҳифзи тартиботи дохилӣ, ҳифзи ҳаёт, саломатӣ ва молу мулки шаҳрвандон, барои ҳимояи иҷтимоии табақаҳои аз ҷиҳати иҷтимоӣ беҳимояи аҳолӣ, яъне кӯдакон, маъюбон, пирсолон ва камбизоатон харҷ мешавад. бояд гуфт, ки низоми андози Ҷумҳурии Тоҷикистон дар даврони истиқлолият аз нав ташкил шуда, зина ба зина рушд карда истодааст. дар давраи рушди низоми андози Ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 1998 шумораи андозҳо ба 45 номгӯ расида буд. айни замон дар кодекси наве, ки 1 январи соли 2022 мавриди амал қарор гирифт, 7 номгӯи андоз пешбинӣ шудааст. шумораи андозҳои ҷумҳуриявӣ аз 8 ба 6 ва маҳаллӣ аз 2 ба 1 кам карда шудааст. дар паёми худ аз 21 декабри соли 2021 президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зикр намуданд, ки дар кодекси андоз дар таҳрири нав бо мақсади саноатикунонии босуръати кишвар, рушди соҳибкориву сармоягузорӣ ва ба ин васила ташкил кардани ҷойҳои нави корӣ аввалин маротиба дар даврони соҳибистиқлолӣ на танҳо имтиёзу сабукиҳои зикр гардида нигоҳ дошта шуданд, балки бо вуҷуди таъсири манфии онҳо ба қисми даромади бюҷети давлатӣ боз иловатан сабукиҳои зиёд низ пешниҳод гардидаанд. дар замони истиқлолият ба рушди соҳибкориву сармоягузорӣ зиёда аз 110 имтиёз ва сабукиҳои андозиву гумрукӣ пешниҳод гардида, шумораи сохторҳои ба қайдгирии давлатии фаъолияти соҳибкорӣ аз 4 ба 1 ва муҳлати ба қайдгирӣ аз 49 то 3-5 рӯз кам ва ройгон ба роҳ монда шуд. тамошобинони арҷманд, ёдовар мешавем, ки тибқи талаботи моддаи 42 Конститутсия дар Тоҷикистон ҳар шахс вазифадор аст, ки Конститутсия ва қонунҳоро риоя кунад, ҳуқуқ, озодӣ, шаъну шарафи дигаронро эҳтиром намояд. надонистани қонун аз ҷавобгарӣ озод намекунад. бобати таъмини риояи ин муқаррароти Конститутсия дар кодекси ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ ва кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои аз ҷониби шахсони мансабдор ва шаҳрвандон риоя нагардидан ва ё вайрон кардани қонунгузории андоз ҷавобгарии маъмурӣ ва ҷиноятӣ пешбинӣ гардидааст. тибқи Конститутсия назорати иҷрои дақиқ ва якхелаи қонунҳо дар кишвар, аз ҷумла дар самти қонунгузории андоз оид ба иҷрои ӯҳдадориҳои андозсупорандагон бобати пардохти саривақтии андозҳо ба бюҷет аз ҷониби мақомоти прокуратура амалӣ карда мешавад. бояд қайд намоем, ки барои дар ҷойҳо таъмин намудани назорати дахлдори прокурорӣ дар ин самт аз ҷониби мақомоти прокуратура мунтазам чораҳои дахлдор андешида мешаванд. ба ғайр аз он, дар донишкадаи прокуратураи генералӣ бо мақсади сайқал додани донишҳои назариявию амалӣ ва баланд бардоштани тахассуси касбии кормандони прокурорӣ дар самти таъмини санҷишҳо ва назорати дахлдор оид ба риоя ва иҷрои қонунгузории андоз, ҳимоя ва дастгирии давлатии соҳибкорӣ, ҷиҳати ошкору пешгирии саривақтии қонунвайронкуниҳо, мунтазам машғулиятҳо ва барномаҳои таълимии дахлдор амалӣ намуда мешавад. мақсад аз баргузории машғулиятҳои барномаи зикр гардида сайқал додани донишҳои назариявию амалӣ ва баланд бардоштани тахассуси касбӣ дар самти таъмини назорати дахлдори прокурорӣ оид ба риоя ва иҷрои қонунгузории андоз, ҳимоя ва дастгирии давлатии соҳибкорӣ ҷиҳати ошкору пешгирии саривақтии қонунвайронкуниҳо мебошад. ҳангоми зарурат шаҳрвандон метавонанд баҳри таъмини волояти қонун, пешгирии ҳуқуқвайронкунию ҷиноятҳо, инчунин ҳифзи манфиатҳои давлат
ва барқарорсозии ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон ба мақомоти прокуратура муроҷиат намоянд. бо таманниёти неки ободии ватан, таҳкими сулҳу субот, оромии кишвар ва тансиятию сарбаландии якояки шумо дар ҳамин ҷо ба барномаи имрӯза хотима мебахшем.